барномаро идома медиҳем. Кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара пай дар пай содир шудани дуздӣ дар мағозаҳои ҳудуди бозори марказиро пайгирӣ намуда, 2 гумонбари ҷиноятро дастгир намуданд. Аз чапдастии гумонбаршудаҳо 10 соҳибкор зарар дидааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабинҳои оперативӣ ба кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара муяссар шуд, ки шахсияти гумонбарони дуздиҳои силсилавиро дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Исфара ошкор ва ба ҳаракатҳои минбаъдаи 2 нафаре, ки ба моликияти мардум дастдарозӣ доштанд, нуқта гузошта шавад. Дуздиҳо асосан дар мағозаҳои хӯрокворӣ сурат мегирифт, ки дар содир намудани он мақомоти милитсия Шаҳрвандон Зоиров Раҷабалӣ Ҷурабоевич соли таваллудаш 1980, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сурх ва Мунавваров Мансур Исмоилович соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри Исфараро гумонбар меҳисобад. ин нафарон дар 12 ҳолати дуздии маҳсулоти озуқаворӣ аз мағозаҳо гумонбаранд, ки бо шеваи содда, яъне ҳангоми мушоҳидаи оварагии фурӯшанда ба дигар мизоҷ дилхоҳ маҳсулоти хӯрокаро бо худ мебурданд. Ман дидам магазинчи банд буд, рӯам ваҳна надод, гитам рафтам. бо чӣ гирифтедам? Чӣ як масъала рӯам. муҳтарам фурӯшанда ҳамун дукони шумо чӣ гум шудагӣ? Ахрачка, роҳан. равған, шакар, чойхушк, намудҳои гуногуни ширинӣ, маҳсулоти гӯштиву ширӣ ва боз чандин номгӯ маҳсулоти рӯзгор бо ҳамин тартиб бе пардохти маблағ ба даст оварда мешуд ва ин гуна муфтхӯрӣ, ки ба соҳибкорон зарар расонда мешуд, барои гумонбаршудаҳо Зоиров ва Мунавваров одат гардид. онҳо дуздиҳоро аз моҳи январи соли ҷорӣ оғоз намуда, реҷаи муайян доштанд. ҳар рӯзи истироҳатӣ, яъне рӯзи якшанбе ва рӯзи ҷумъа баъди намози ҷумъа. зеро тавре онҳо нишондод медиҳанд, дар ин рӯзҳо бозор серодам буда, фурӯшандаҳо сертараддуд ва амали ҷиноятӣ аз назари фурӯшанда пинҳон мемонд. чанд адад гирифтед? бояд чӣ шуд? ҳамахи қанд гитям, ман дар ҳақиқат фарқ накардам. одам ки бисёр буд, пакет кардагию дига кас ки банд шудагӣ ки фарқ накард. ба иттилои тафтишот гумонбаршудаҳо 6 лаҳзаи дуздиро дар якҷоягӣ содир намуда, боз ҳар кадоме дар алоҳидагӣ 3 ҳолат ба чунин кирдори беобрӯкунанда даст задааст. ин маводҳои хӯрокаро аз охирин дуздӣ ба даст оварданд, ки ҳамчун далели шайъӣ барои тасдиқи гуноҳи онҳо истифода хоҳад шуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар урфият беҳуда намегӯянд, ки тухмдузд шутурдузд мешавад, зеро беҷазо мондан дуздро шердил ва барои амалҳои вазнинтар ҳидоят мекунад.